Мо ҳам бачаҳои Кӯлобем. Ҳамин бачаи Ёвонӣ як таре барои ҳамин бачаҳои Кӯлоб хондай, не ки шери нари Кӯлобам бисёрай. Мо мехоҳем барои ҳамин бачаи Ёвонӣ якта ҳамин репи кӯлобӣ, ҷигари Кӯлоб, барои ҳамин бихонем. Бачаи Ёвонӣ, хай, ту як шӯхӣ кардӣ, ҳамин бачаҳои Кӯлобам як шӯхӣ мекунам барои ту. Гӯш кун мара, бародар. Ай саховат то 46-а ҳарчи чихтай да кунад, гили чамбар беда арар, химчаи тар, кери нархар, хоёи мочахар да кунад. Кӯлобиё сохта буданд аз баҳри худ зоопарки нав, кери мурчу миллахи кафтару каргаз да кунад, шохи беду туту сафеддор арар да кунад, 40 чанор аз Ховалинг чун боғи сампар да кунад, кери Суроб, кери Бардин, кери Мухак боди сарсар да кунад. Аз бародарҳои узбек гар ту бихоҳӣ умед, кери Ҷулдош, кери Тоша, кери Менгбобо дар кунад. Гар бихоҳӣ лаззати мошинсаворӣ ту умед, кери Ғазо, кери Шукур, кери Калтоир дар кунад. Э бача Ёвонӣ, айни дода нози бисёр мекунӣ, кунта иса уса зада кайфа вайрон мекунӣ. Мезанам дар гумбаза, чашмоот мирғак мерава, хоҳиҳом дар пишти кунат пиштағелак мерава. И шер ай бачаҳои Кӯлобай. Шоир нестам ман, шоир нестем, вале устоди шерам. Ду лингат ба ҳаво, кунат ба керам. Саломат бош, брат. Ира ту гӯш ку, фақат и барои тай. Аз бародарҳои узбек гар ту бихоҳӣ умед, кери Ҷулдош, кери Тоша, кери Менгбобо дар кунад. Гар бихоҳӣ лаззати мошинсаворӣ ту умед, кери Ғазо, кери Шукур, кери Калтоир дар. Мо ҳам бачаҳои Кӯлобем. Ҳамин бачаи Ёвонӣ як таре барои ҳамин бачаҳои Кӯлоб хондай, не ки шери нари Кӯлобам бисёрай. Мо мехоҳем барои ҳамин бачаи Ёвонӣ якта ҳамин репи кӯлобӣ, ҷигари Кӯлоб, барои ҳамин бихонем. Бачаи Ёвонӣ, хай, ту як шӯхӣ кардӣ, ҳамин бачаҳои Кӯлобам як шӯхӣ мекунам барои ту. Гӯш кун мара, бародар. Ай саховат то 46-а ҳарчи чихтай да кунад, гили чамбар беда арар, химчаи тар, кери нархар, хоёи мочахар да кунад. Кӯлобиё сохта буданд аз баҳри худ зоопарки нав, кери мурчу миллахи кафтару каргаз да кунад, шохи беду туту сафеддор арар да кунад, 40 чанор аз Ховалинг чун боғи сампар да кунад, кери Суроб, кери Бардин, кери Мухак боди сарсар да кунад.